аз соҳибкорони бозори Султони Кабир хостанд то санаи 1 марти соли 2022 бояд ба бозори Кушониён кӯчанд. дар ин бора санаи 7 декабри соли ҷорӣ муовини раиси шаҳри Душанбе Умед Гурезода дар вохӯрӣ бо соҳибкорони бозори мазкур иброз дошт. дар вохӯрие ки бо соҳибкорон баргузор гардид, инчунин раиси бозори Кушониён Муҳаммадшоҳ Гулмаҳмадзода, раиси бозори Султони Кабир Аваз Кабиров, раиси ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва раиси ноҳияи Фирдавсӣ низ иштирок доштанд. масъулин зимни вохӯрӣ ба соҳибкорон зарурияти аз ин ҷо ба дигар ҷой рафтанро фаҳмониданд. инчунин раиси бозори Кушониён баромад намуда соҳибкоронро даъват намуд то ҳар чӣ зудтар ба бозор оянд ва барои худ ҷой гиранд. раиси бозори мазкур дар ин баробар қайд намуд ки соҳибкорон метавонанд то моҳи июн без супоридани андоз барои ҷой дар Кушониён фаъолият намоянд. аваз Кабиров зимни мулоқот ба соҳибкорон сабаби тахриби бозорро шарҳ дода аз онҳо хост то ҳар чӣ зудтар ба ҷои нав раванд. аммо аксар соҳибкорон аз раиси бозор хостанд то муҳлати тахрибро ба як соли дигар тамдид намояд. аваз Кабиров ба ин кор зидд набудани худро иброз намуд, вале дар ин баробар ин кор аз ӯ вобаста набуданашро низ қайд намуд. نه که برای پیشروی دولت، برای پیشروی جمعیت نخوب این قبلیت رو باشیم که در جلوی دیگر را بگیریم. дар назар аст ки ба ҷои Султони Кабир шаҳраки тиббӣ марказҳои солимгардонӣ сохта мешаванд. бозори Султони Кабир соли 1996 ташкил ёфта 25 сол инҷониб фаъолият дошт. дар бораи тахриби бозори Султони Кабир санаи 24 марти соли ҷорӣ қарори шаҳрдорӣ қабул шуд. дар назар аст то санаи 1 марти соли 2022 бозори мазкур тахриб шуда ва савдогарони он ба бозори Кушониён кӯчонида шаванд.